سلام علیکم خاک توجی خدا همتا نگهبان باشه سوز خوبه ای مرد گوسپید نکدستم میدونی شما هر روزی که ما پروداکت را قیمت کرده هر روزی پروداکت را قیمت کرده اوسپید نکرده سن زندگی را میفهمی ای مردم خیزه با خدا دستگیری کنه شهرونه را دستگیری کنه برادران بخیزین در قضیه برادر محمود دودیناєв دفاع کنید نگذارید که یک شهر جسوری ما رو میانش شکنن و در کدام کنجای محبس که نمیدونم الله علم در کجای نباشد الله حفظشون کند الله نگهبانشون باشد خیزید ملت تاجیکستان دفاع کنید از شهر بچگان ملت دفاع کنید از جوانان ملت دفاع کنید از آن شخصانی که میخواهند آبادی به این ملت бародаро то ин дараҷа мафкураихтона пас нагиред то ин дараҷа шумо пуртоқату пурсабр несте шумо тарсу шидаге ин сабр нест ин тарсуист бечора таксист гап зад террорист чид ҳизби социали демократӣ кия фамилияш муардак пир гап зад террорист чид онаям террорист чаво бара нахоҳад на миллиард халқи тоҷик ҳамаш террорист бошад одамое ки миллиард дуздӣ мекунанд ҳукумат одамое ки одаморо мешинонанд бегуноҳ мешикананд одамое ки дигаро мекушанд навоан террорист мо халқи мазлум халқи оддӣ дар ғарибиё дар куште салмон дар тоҷикистон мо куште салмон дар ягон ҷо қадр надорем чӣ хел мо террористем биёед як ҷо ҷамъ шавем ва дастгирӣ аз абдусаттор пир муҳаммад кунем ва дастгирӣ аз муовини ҳизби социал-демократ кунем ки имрӯз ва ё бурдан фардо навбати мо мерасад мо бояд ин зулма ба охир расонем биёед мо дастгирӣ кунем инҳоро эй мардуми тоҷик вақте ки дар ҷануб видео мекунед рӯтона ба ҷо карда ин хел карда толка чашм метавад ин хел видео ин хел абрашӣ накунед агар митинг карданиен озодона ман ҳам хостам озир рӯма пушонда гап зану ҳамин қадаршро фаҳмидам ки чӣ ҳоҷати тарсидан ки ё имрӯз мемурем ё фардо мемурем барои ҳамин прамой рута ҳуи ки шери нари мусалмонӣ ҳеҷ вақт агар мусалмон бошӣ ҳеҷ вақт аз мурдан натарс ҳамин қашад фикр кун ки чӣ ҳоҷати тарсидан ки имрӯз мемурем ё фардо мемурем барои ҳамин озодона бигӯем ки эй ҷаноб наметонид вазифаро пеш бурда ҷоро алиш кунед тамом салому алайкум дӯстони азиз ба ростӣ хабару ҳодисаҳои вақтии охир моро ҳам бетараф будан нагузошт мехостем якчанд сухан дар ин масъала гуфта бошем дидем ки аввал бародар таксиста бурданд баъдан маҳмурод одинаева бурданд барои сухани ҳақ гуфтаншон ин хел на танҳо ҳардуин балки садҳо нафар дигар ҳамин хел дар пушти панҷара нишастаанд ва аз ҳуқуқи худ ва ин бародари ҷасур ки имрӯз нопадид шудааст дифоъ мекунам ва аз ҳукумат талаб мекунем ки ба ин шахсиятҳои ҷасур ҳеҷ зараре нарасонанд чун ин тарафи ҳақ ҳаст ва мо ҳам тарафи адолат ва тарафи ҳақ ҳастем